ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд навъи мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охирин мошинаи фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуда дар WhatsApp, имо, экран мода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст Toyota Verso VAZ 2107, мошинои мусофиркаш, яъне ки Mercedes Sprinter, Opel Hatchback, Opel Vectra Sechka ва ҳаста Opel Caravan, Opel Astra G ва Lada Priora ва дигар мошино аст ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо лозим аст. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем ва курси имрӯза 147 сомонӣ навор асар мегӯем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания хуберо ба шумо тавсия метавонем ки грузоперевозка ака Ёқуб. ин ака борои шуморо аз территорияи Москва ва Москва област қабул мекунанд ва ба территорияи Тоҷикистон меоранд. территорияи Тоҷикистон куҷо? 25 та ноҳияҳо территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳо шуда. шаҳри Бухтар, шаҳри Ҳисор, Хоб, Данғара, Кулоб, Варзоб, Ваҳдат, Ёвор, Обшим, ҳамин территорияи Хатлон 25 та ва Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. ва инчунин мошини майда ам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҷои ҳамин хонатон ёки аз ҷои кортон, яъне худашон қабул мекунанд ва кило кашида ҳамаша нависта бора срочно рӯй мекунанд. грузоперевозка ака Ёқуб аст ки таҷрибаи 10 солаи кор дорад ки мо қатъи ака уже хелаки кор мекунем ва сета рақамошон WhatsApp, имо доранд. агар шумо аз номи канали мо гап занед, мо ба шумо скидка ва арзон мекунанд. маромад ботонро метавонед дар ҳамин ака соҳ саломат рӯй кунед, ботон соҳ саломат рафта мерасад. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аст ки VAZ 2107 срочно. соли бароишаш 2003 сол аст ки сӯишориш бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстари мошин мега нахаду беҳтарин. мошин хеле ки дасти як удамда гаштест. мошин мегад задагӣ пӯшидагӣ мегад умуман надорад. раднои краска сафед, салон тоза, балонош ҳолати корӣ, мошинча нахаду хеле ки дасти як удамда мошин содаста пӯшидагӣ мега надорад. мошин мега срочно мега сум дар кора мега нархаш мега 15000 сомон аст бардорон, бо камтар муомила мешавад. бен ёяд мега мақсад срочно ба хотир мошина арзон фурӯхтесиям. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуданд ки 24 соат кор мекунанд. шахсоне ки мехарем метавонед аз ҳамин рақамҳо бештар маълумот ча. 2003 сол мошинча мега нахадвай 15000 бо камтар муомила мешавад. маромад дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем. мошинча суд ва срочно. мегзарем ба де мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки мошинои мусофиркаш. Mercedes Sprinter аст ки спринтерои CD4 аст ки мақсад ки ҳамаш люкс аст. соли бароишаш 2006 сол аст ки коробкаш механика, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин дар линияи дада кор кардеса. хоб мошина мегад 3 моҳ пеш мега айвагон мегад харидем, яъне ки мошин дар Тоҷикистони нав кам гаштагия, мақсад ки беҳтарин ҳолаташ. 2 та балон мегад пачка ва балони дигаш, яъне ки средняя. хадавой падавой коробка задни моз ҳамаш 100% ва ҳуҷҷатчам кадаги аст. мошин дурушам хеле люкс аст, ҳама чӣ дорад. балон нав, ягон сарапина нест. мошин дар Душанбе нав уже кор кардеса, мақсад ки дар линияи ду мегад айни ҳол кор кардеса. ҳолаташ мега беҳтарин. Mercedes Sprinter CD4. нарша мега 155 та мегем бо муомила мекунем ва мошин дар территорияи Душанбе dabadrom 155 та бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои ба видеои соҳиб шуданд ки дар ин рақамҳошон WhatsApp ам дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунад. касе ки мехара мега бо муомила дорад 155 муомилаш мега дар назди мошин. мошин 2006 сол ҳамаи комфорта дорад. касе ки мехара маромад метавонед бо дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем. мошин мегад ягон расход намекунӣ. маромад на мошинчаи хуб барои кор кардан тайёра метавонед занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочно Toyota Verso вагон, ҳолати беҳтарин. соли бароишаш 2007 сол аст ки сӯишориш дизела, объем мотор 2 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин мегад нав растамошка шудага 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошина мега аз Финляндия мега хумон овардаи мошин, ҳолаташ мега беҳтарин.
кондиционер, электропакет, баллон, нав, диска, родной краскамаш аз худашак мошин мегад амаш 100%. Хадавоишам кадагӣ. Ва хулоса ки мошин тайёр аст, фақат мегири ҳам мекини растамошка ва ҳуҷҷатчам кадагӣ. нархи мошина мега 78 та мегем бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбеда. 78 та бо савдои хуб дорад. Якташ рақамҳои 1700 дастӣ ва дуюмаш рақамҳои билайн WhatsApp дорад. ҳар рақамҳошро опшн кор мекунад. шахсоне ки мехарем метавонед ки занг занед мошина бо маълумоташро аз худаш гиред. мошин мега вагона вапше расход растамошка шидагия. خیلی بسیار تکرار میکنم شخصانی که میخرین مرامت زنگ زنید و باقی مونده معلومات انیقشه و پراشه از خودشون گیرید مرامت. بگذاریم با چهارم ماشین فروشی هست که اوپل استراجه در کوزیفی خچبک. سال برای 2000 سال هست که سویفروش گاز بنزین آبی و موتور 1.6 لیتر کاروبکا مکانیکا سایسر ماشین نخدو. ماشین یک ساله حجت الکتروپاکت کاندیسیونر 4 دیسکا و 4 تا بلونه 80%. нархи мошина мега 48 та мегем бо савдо мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбеда. нархи 48 ҳуҷҷат дорад, мошин 100%. хай боқӣ монда маълумотша мегиред, рақамошон асай вавилон. кайсе ки маъқул асай марамат занг занед ва қачон мақсад ки муомила кунем ва маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои аввале ки дар видео рӯй кунем мо рекламада мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузифи седан. соли 1995 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литра коробка механикаи сайстери мошин мега нахадуа. ҳуҷҷатҳои мошин мега не ки буд шидагия. свети сафед 4 калпак 4 та балони 80%. мошинча мегад нахадуа. ростига маълумотҳои мондагиша нагуфтиам. нархи мошина мега 30,000 мегем бо арзон, яъне ки савдо мекунем мега ва мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румида. мошин опшн дар балхи қарор дорад. нархаш 30,000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин 95 солае. хоб ин рақамошон аст мегафон. касе ки интересна харидор ки бошед занг занед ва маълумотҳои пурраша гирем. фақат ба хотири меҳнатоми лайкира гузоред ва навори моро падилчаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳаст ки Lada Priora як дона сурат доштае. соли барои 2009 сол сӯйфурӯш бензини холӣ объём мотори 1.7 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад срочнае. мошин мега як сола ҳуҷҷат дорад. инам хеле света хай мошин нахадо мега мақсад ки як дона сурат дошта ки суратҳои пеш ва барош нест ки ма нишон тиҳом. кадометон ки мехарен занг занед ва маълумотҳои пурраша бо аз худашон гиред. нархи мошина мега 23,000 аст бо хай хатчон муомила мекунем. мошин дар директори шаҳрае. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафоншона. касе ки маҳқул карда бошад, агар харидор ки бошад, метавонем бо қатчон занг зада маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Хечбек ҳастае ки соли барои 1994 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.6 литра коробка механикаи сайстани мошин мега нахадуае. мошин мега як сола танировка дорад, не ки як сола ҳуҷҷаташ буд шидагия. танировка ҳаст, ҳуҷҷат надорад. 4 дискаҳои молодёжни мошин хай номеро транзит опшн нахадо мегад. айпеш капот мега омада бинен савдо мекунем. мақсад ки ба телефон савдо намешавад, омада аз пеш бине мегад дар пеш капот савдо мекунем. нархи мошини бадрон 29000 сомон аст бо дар назди капоти мошин савдо мешавад. мошин дар шаҳрае. илтимос мега ба телефон савдо накунем. фақат харидори аниқ мега омада аз пеш бинен, яъне назди мошина мегад муомила мекунем. марамат дигар маълумот аз соҳибашон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс ҳаста ки сечка соли барои 1994 сӯйчориш газ бензин объём мотор 2 литр гуфтага коробка механика сайстани мошин мега нахаду. мошин мега 4 диска 4 балони 70%. салон тода сервисберисти свет. мошин мега алиш намеша тоқа суми холӣ. камтарак мега арзон мекунем. нархи мошин бадрон 44000 аста. камтар мега арзон мешавад. хоб рақамош аст дар пои видео ва мошин қарор дорад дар шаҳраки Спитамени шаҳри Хуҷанда. камтар мегад муомила мекунем аз 44000 сомонӣ. касе ки мехара мегад марамат занг занад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаст ки Opel Vectra A. соли барои 1993 ҳаст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотори 1.6 литр коробка механика. ҳолати мошин мега нахаду.
аккумулятори нав дора мегӯяд, радиатораш мегӯяд нав аст, газ бензин кор мекунад, мотораш мегӯяд модул, маслан намехӯрад, дуд намекунад, хадавои 90%, балон мегӯяд 90%, опшин мошин мегӯяд судастаи мошин, як донаш мегӯяд чашкаш варӣ дорад, дигар маҷбур 100%, якташ мегӯяд варӣ дорад. нархи мошина мегӯяд 18500 сомонӣ, бо мегӯяд савдо мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи шаҳрда. 18500 бо муомила дошта камтар. خب رقماشون در پایین ویدیو هست، کدومی که میخرم مرا زنگ زنم و معلومات چگیره. و دوستان عزیز شما دم اگر خالی ماشین فروشی، خانه، زمین، کوارتیر، چیزی که برای رکلام کردن باشد، مرا صورت معلومات در واتساپ ایمو رو کنیم ما رکلام دا میگذاریم. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی نوبتی است که اوپل استرا اف در کوزیفه کاروان. سال برای 1992 است که هم گاز هم بنزین کار میکنه و بیا موتور 1.6 لیتر پلاستیک کارابکا مکانیکا سیستم ماشین میگه نخد ماشین نمره ترانزیت رادنوی کراس کردن خالی سویتوی ویشتوی اولوچگی سویت ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی مقصد که دیگه معلومات چه نگفتن خیلی ماشین در صورت سود است همین قد 90 سال همین قد میشوند. نرخ ماشین میگه 16000 میگیم با ارزان میکنیم و میگه و ماشین در تریتوری دوشنبه میگه خیلی ممکن طرفای رودکی ده باشه. нархи мошина мега 16000 аст, омада аз пеш бинен, савдо мекунем мега соҳибшон. хоб ин рақамошон ахираш 18, касе ки мехара метавонад занг зана ва маълумотша гирад. ва дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.